имрӯза Барселона ба назар дастае шудааст ки мухлисон дидан мехостанд. Ханси дар мавсими якумаш кори калонеро дар муддати кӯтоҳ иҷро намуд ва касе пас аз мавсими гузашта бовар надошт ки Барселона ба зудӣ ба худ ояд. Биёед ба сабабҳое менигарем ки имрӯз Барселонаро дубора рақобатпазир намудааст. бозиҳои Лигаи Миллатҳои Аврупо рӯйдодҳои диданиеро ба мухлисон ҳадя намуд. шоми имрӯз боз як қатор бозиҳо доир мешаванд ки боварӣ дорам голҳои хотирмон зада мешавад. Масалан, Олмон имшаб бо Босния ва Герцеговина рӯбарӯ мешавад ки машинаи олмонӣ эҳтимолан иқтидори ҳамлавии худро ба намоиш хоҳад гузошт. тамошои ин бозиро метавонед бо хизматрасониҳои 1x ҷолибтар гардонед. онҷо регистратсия осон буда пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё дастрас мебошад. ана барои шаҳрвандони Тоҷикистон бошад. дар аввалин пардохт бо промокоди ташҳуд то 8000 сомонӣ бонус дода мешавад. силкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. омадани Ханси ба Барселона рискҳоро низ ба бор овард. гап сари ивази легендаи даста Хави ва философияи тики-така мерафт. новобаста ба ин президенти Барса Лапорта медонист ки даста ба тағйирот ниёз дорад. дастовардҳои Флик дар Бавария ва шикасти бузурги Барселона аз дасти ӯ шояд сабаб шуд ки ӯ дар маркази диққат қарор гирад. натиҷа оне шуд ки ҳатто тасаввураш карда наметавонистанд. стили бозӣ аз фишори баланди Флик ва пасҳои доимии худи даста ташкил ёфт. масалан, Флик дифоъро тавре мегузорад ки доми офсайд барои рақибон мешавад. Барселона ҳоло топ дастае аст ки рақибонаш ҳамеша дар офсайд қарор мегирифтанд. шумораи офсайдҳое ки дар бозиҳо бо Барселона ба қайд гирифта шудааст аз дигарон ба куллӣ фарқ мекунад. ин усул бисёр кӯмакрасон шуд, бахусус муқобили ҳамлагарони суръати баланд дошта. дар ғалабаи 0-4 муқобили Реал Мадрид ин чиз ба таври аъло ба намоиш гузошта шуд. ҳамлагарони Реал ҳар навбат бо сабаби офсайд боздошта мешуд. Мбаппе масалан он бозӣ 8 маротиба дар ҳолати нобозӣ қарор гирифт. ҳимоятгарон дар мисоли Жул Кунде ва Алехандро Балде барои ҳуҷумҳои канориро вайрон кардан тамринҳо мегузаштанд. Флик дастпараварони Ламасияро монанди Пау Кубарси ба схемаи ҳимояи худ ворид намуд. инҷо бояд қувваи тоза ва дониши техникӣ додани Хансиро ҳам ба назар гирем. бо ҳимоя кардан ғолиб шудан ғайриимкон аст. барои ҳамин Флик ҳамлаҳоро низ ҷонноктар сохт. ӯ аз пасҳои кӯтоҳи камсуръат ба стили пасҳои дароз ва тезҳаракат гузашт. Педри ва Марк Касадо бо биниши худ ҳамлаҳоро оғоз мекунанд. ҳамин ҷои ивазкунӣ ва кушодашавиҳои пешгӯинашаванда рақибонро маҷбур мекунад ки ба хатогиҳо даст зананд. тағйирот фаҳмо шуд. Барселона бо ҳаракатҳои нави ҳамлагарон имкониятҳои бештари рахна кардани дарвозаҳоро пайдо кард. дар хати ҳамла Флик қаҳрамонҳои навро ошно кард. Левандовски имсол ба формаи топи худ дубора баргашт. ӯ исбот кард ки 30 сол танҳо рақам аст ва голи бо сарзадааш ба дарвозаи Лунин исботи ин гуфтаҳо мешаванд. Роберт дар Ла Лига беҳтарин нишонзан ба ҳисоб меравад ва ин шумора бештар хоҳад шуд. канори ӯ бошад, Рафиня низ мебошад ки дар роли капитани даста лидери ҳақиқӣ дар бозиҳои охир шуда истодааст. баромадаш дар мавсими ҷорӣ даҳони одамонеро ки шубҳа доштанд пӯшонид. гуфта мешавад ки дар Аврупо ӯ беҳтарин ҳамлагаре мебошад ки дар формаи лозима қарор дорад. голҳои задааш аз қабили хетрик муқобили Бавария нишон дод ки капитани Барселона будан яъне чӣ гуна будан аст. вақте ки ин бозингарони бо таҷриба дар шакли лозима бошанд, кадрҳои Ламасия мисли ситора дурахшиш доранд. Ламин Ямал ҳамагӣ 17 сол дорад, вале дар Аврупо беҳтарин бозингари ҷавон эълон шуд. аксарият ҳунари ӯро ба Мессии дар овони ҷавонӣ будааш баробар карда истодаанд. биниши ӯ ва ҳаракатҳояш хати ҳамлаи Барселонаро ба яке аз хатарноктаринҳо дар мавсими ҷорӣ гардонидааст. акнун шумо гӯед ки Барселона бо ин равиши бозӣ метавонад мавсимро бо дастовард ва ҷоме ҷамъбаст кунад? ҳатман дар комментария дар ин бобат фикратонро баён кунед ва наворҳои ҷадидро мунтазир бошед. ба ҳамин тамом, хайр дӯстон.